ба шаҳрвандии Русия $600. Ман якҷода официалӣ кор кардистам. Ҳозиражда кори хубтар ёфтам. Вале хушбахтона дар бораи мобилизатсия информатсия биромад. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Як информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат видеоро тамошо кунед. Бародарои азиз ва гиромӣ қадр, нафарҳое ки мехоҳед донистанд аз Федератсияи Русия депортатсия дорен ё ки надорен, номераи WhatsApp мебурад бинависонед, проверка депортатсия мекунанд. Аз 1 августи соли 2026 дар Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ чӣ қонун амалӣ мешавад, дар ҳамин масъала суҳбат мекунем. Аз 1 августи соли 2026 дар ҳамаи намояндагиҳои дипломатӣ ва муассисаҳои консулии Федератсияи Русия меъёри нави боҷи консулӣ барои масъалаҳои марбут ба шаҳрвандӣ мавриди амал қарор мегирад. Яъне оиди паспорти Федератсияи Русия касе дастрас карданияй ё касе дастрас кардагияй аз 1 август қонуни нав таҳти амал қарор мегирад. Тибқи қарори ҳукумати Федератсияи Русия барои қабул ба шаҳрвандии Русия $600 ва барои хориҷ шудан аз шаҳрвандии Русия $1200 пардохт карда мешавад. Ҳар касе ки шаҳрвандии Федератсияи Русияро дастрас карда намешавад, боҷи давлатӣ муқаррар кардагиянд ба миқдори $600 ва касое ки паспорти Федератсияи Русия дорану мехоҳанд ки даст бикашанд ва паспортошонро аннулировать кунанд, барои ин кора кардан $1200 боҷи давлатӣ пардохт карда мешавад. Ин қонун аз 1 августи соли 2026 таҳти амал қарор мегирад. Комментарияҳои шуморо мехонем, камтар ва ба саволот ҷавоб мегардонем. Бо диққат гӯш бикунед. Як нафар нависондаед: салому алайкум ака, кай амнистия мешуда бошад? Дар бораи авфи муҳоҷирон дар назар дошта бошем, ҳозирашда аниқ нест. Палвон Зоҳид нависондаед: ассалому алайкум бародар Сорумон. Ман якҷода официалӣ кор кардистам. Ҳозирашда кори хубтар ёфтам. Мефорам иҷода официалӣ торик кунам. Мешуда бошад? Бале, вақте ки официалӣ кор кардисем ва барои бо дигар ҷо боз кор гузаштан ягон мушкилӣ мешавад. Як нафари дигар нависондаед: як гапа такрор кардан мегирад. Як гапа такрор кардан намегирем. Баъзан нафарҳое ҳастанд ки саволҳои такрорӣ пешкаш мекунанд. Аз ҳамин сабаб мо мақсад ҷавоб ки мегардонем, баъд видеоҳо дар назари шумо як ранг метавад ва ин аз мо вобастагӣ надорад бародар. Як нафари дигар нависондаед: салому алайкум ака. Ростига ман дар город кор мекардам. Патентам гор буд. Имсол област омадам ва патентро гирифтам ва бо Сбербанк онлайн оплата мекардам. Ранги ҳарвақта. Аз чӣ сабабе ба ман регистратсия надоданд? Патенти ман аннулировать мешавад ё не? Ман пардохт мекардам ҳар моҳашро. Саломат бошед ака. Регистратсия накардан шумо ба чӣ кардед? Ба приложение Амина агар гуфтаиста бошед, мисол регистратсия кардана, айн ҳол приложение Амина як ҳолати дағалтидагие ки бе VPN кор накардистед. Ба ҳамин хотир регистратсияи шумо бигем ки намебурояд, баъд бе регистратсия мемонед. Бой Маҳмад нависондаед: салому алайкум. Раҳмат ба падару модарат. Барои огоҳ кардан аз қонунҳои ҳаррӯза ва информатсияи ҳоли нав обод бошӣ ака. Зиндаву сарбаланд бошед. Шуморам раҳмати калон ва ҳамеша дар ҳаққи якдигар дуогӯ бошед, беҳтарин мешавад. Сарбаланд бошед шумо. Як нафари дигар нависондаед ки салому алайкум акаи Сорумон. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозир сар шидагӣ ҳаст ё ин ки не? Не, ҳозирашда сар шидагӣ нест бародари азиз. Зуҳро Раҷабова нависондаед: салому алайкум ака, ман да патент отказ додам. Ман метавонам ба Русия равам. Вақте ки 5 моҳ нависондаед дар Тоҷикистону мозӣ, патенти шумо агар аннулировать шида боша ва отказ омадагида, дар ҳолате ки аннулировать шида боша, 1 сол пас метавонем ки бирем ва баъдан патенти нав бигирем. Шукрона нависондаед: салому алайкум ака, ман аз шаҳри Москва ҳамаи видеоҳои шуморо пайгирӣ мекунам. Савол шумода: шавҳари ман қариб 10 сол шаҳрвандии Русия буд. 3 сол пеш бо сабаби бо якчанд мард ҷангу ҷанҷол шудан, корашон ба суд кашиду сол ҳабси хонагӣ шуд. Имсол мувофиқи қонуни Русия шахсоне ки судимост доранд гражданство аннулировать мешудааст. Ман видножительство дорам. Фарзандонам граждании Русия ҳастанд. Юрист гирифтем мегӯянд ки ай фарзандонатро аннулировать намекунанд.
шавҳарам мо дар баробари аннулировать кардан паспорти Русия Русия депорт мекунанд ё ин ки метавонанд граница гузаранд бо патент кор кунанд? Бисёр муҳим аст. ҷавоб медодем. вақте ки паспорти Федератсияи Русия доред шумо, мисоли гап мегирем, шумо ё ки шавҳартон ё ягон каси дигар дар ҳолати аннулировать кардан, бекор кардани паспорти Русия, бале, албатта ки аз қаламрави Русия депортатсия карда мешавад. як нафари дигар нависонда: салому алейкум акаи Соробон. ҳозир даъваткунӣ ба хизмат мегӯянд сар шида як бачарам хизмат мебаранд. Рост боша ҳамин гап? Не, нафарҳое ки якка писар ҳастанд аз даъват ба хизмат озод ҳастанд ва ҳозир даъваткунӣ ба хизмат сар шидагӣ нест. як нафари дигар нависонда: салому алейкум бубои Соробон. ҳамо амнистияра жда дорем. морам бародари азиз, ҳар чизе ки информатсияи нав мешавад сразу пешкаши шумо мегардонем. ҳаррӯза видеоро пайгирӣ кунем, иншааллоҳ ки чизе шид бо гап мезанем. Алиҷон нависонда: салому алейкум рад. дар бораи мобилизатсия мешавад ё не? Ба кадом одаморо мебарад? Амира илтимос бифаҳмон. Ассалому алейкум. бародари азиз ва гиромиқадр, мо чӣ хеле ки гуфтем чанд рӯз дар бораи мобилизатсия информатсия мақсад мекофтем набуд, вале хушбахтона дар бораи мобилизатсия информатсия биромад. як видеои кӯтоҳ мумкин баъзе нафара дидагин аллакай. иншааллоҳ ки дар видеои оянда ҳамира пурратар карда мо мефаҳмонем барои шумо. интизор бошед ва ҳамарӯза видеоҳои моро пайгирӣ кунед ки бифаҳмед. зиндаву сарбаланд бошед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад то видеоҳои дигар. renderforest.com